Салом алейкум, дӯстони азиз. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Влоги рӯзаи мо сар мешавам хеле берун. Ирӯз бояд ман закасома Фаберлик рафта гирам. Ҳозир магазини фрукти овощи медром, камтар зелень, помидор бодарин мегирам барои бегаҳа. Баъд мерам закасома худо хоҳад тарафҳои бегаҳода ай Фаберлик мегирам. Барои бегаҳа мехоҳам камтар қуртов кунам. Я бор магазини монетка равам. Баъд мебиём инҷа чизои дар кория мегирам, мерам. Намедонам ин влоги мо чанд рӯза мешавад. Ай ҳар гӯем ҳар ҷой кам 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 сабират када ки якта влог мекунам. Як рӯз баъд мепартом, и так дер-дер мепартои гуфта бисёр ҳай мекунанд, менависанд. Рости гап дига чи видео кадан там намедонӣ. Айс закасом кати авораем, ҳамин китоя бурдану овардану гӯем закаса оформить кардан ҳамиё кати вақт бисёр мерава. Қа влогу пухтупаз даям, гӯем вақт намешава. Ози ки рӯза ҳастай, қа пухтупазам намекунӣ. Ҳам бега да ягон чи мепазӣ намепазӣ, ҳам қати бо пага бега. Хуши пухтупазам нест, рости гап. Намехел. Аз мерама. Шава я бора равам закаси Фаберлик магирам. Вай тарафи дом дай. Баравам чизома барои қуртов гирам, равам хона. Рости гап намедонам. Ҳоли куҷо дай вай? Кофтан дар кор офиси Фаберлика. Адресо додагим, неки намедонам куҷо дай. Ами территория дай медонам, неки намедонам куҷош дай. Дӯстони азиз, ман закасома ай Фаберлик гирифтам. Дута духи занона, якта мардона заказ кардагӣ будам. Аксия калон рафтеста буд, ҳамунҷа маям гуфтам ай дигаро қафо намонам, дидам ҳама заказ кардеста. Маям заказ кардам аксия кати ин ҳами се духира 1300 рубл, 1300 рублда заказ кардам. Омада расид течени 5 рӯзда, ҷои мода камтар дертар омад. Рафтам гирифтам. Беҳад бӯош маъқул шуд. Бӯи ҳардуш гӯем инамин женскиёш барои худма, инша барои шавҳарма. Беҳад бӯш маъқул шид, ҳам хеле нежный, инш камтар сладкий, дигариш камтар мегӯӣ ки вай яблочный боряй, хеле приятный ай бош бигем. Инам хел кадоме хоҳиши заказ кардан дошта боша аями духиё дар канали Пазанда Таҷик дароен. Заказтонам хеле оформ мекуна бо вариантҳо, гӯем чизое ки аксия рафтеса шумода пешниҳод мекуна. Агар ки маъқул шид шумода заказ мекунен. Унҷода не только духи гӯем, шампуна, гела, ҳама чиз ҳастай гӯем. Барои рӯзгор бисёр чиз ҳастай. Метавонед ҳамҷа ба нархи дастрас заказ кунед. Ман якум бора заказ кардам, мада маъқул шид. Иншоалло ки бо ояндада заказ мекунам аями духиву аями чизои рӯзгор. Дӯстони азиз, мо як чети шаҳр омадем. Ай ҳаминҷа пасудаи омеса гирифтагӣ будам. Ҳамин пеши ҳамин компанияи Деловая линияда, компания Медиатранс будааст. Омадем. Имрӯз гуфт успед намекунен. Рӯз душанбе мо гуфтум ҳаминҷа маждат мекунам, грузовай кунам, бирорам. Получать када мерам даромада, ози пулшо супурдем, инҷо ждат дорем. Ано дир. 2 соат, 3 соат вақт меравад. Ин чети шаҳрда, айҷа худмон то иҷара як 40 минут омадем. Як 20 минут шуд ки дар инҷа ждат дорем. Намедонам чанд қай дига бо меистем. Рӯзи шанбе имрӯз. Барои ҳамин камтар вай ай. Нодир, ҳайку рафтем бачам. Ҳайку. Ҳайку гум хайку. Хайку гум. Вой. Чо кадӣ? Дӯстони азиз, мо инҷо омадем, невролог записаться кардагӣ будем имрӯз. Даромадем, гузаштем невролога. Невролог бо гуфтеста, ки равен психиатра як бор дига гузарен, барое ки ӯ сол гузаштагӣ буден, ин сол бояд бор дига рафта гузарен. Бо логопед записаться кард. Логопед рӯзи сиюм. Рӯзи сиюм записаться кард. Иншоалло, ки хона равам, телефон мекунам, вай мекунам, записаться мекунам. Психолог кайда ки боша, мерему, баъд рӯзи сиюм логопед омада мегузарем. Оз дадаша нигоҳ дорам, дадаш масҷид рафтан, имрӯз рӯзи ҷумъа. Вай намози ҷумъа рафтан. Мо соати 1:30 записаться кардагӣ будам. Не исна, не усна гӯем. Барвақттар омадаму ҳамҷа ждать кардем, дадаш моро партофта бирафтан, ози намоза хондан омадестан. Худо хоҳад, хона мерем. Нодир, эй Нодир, вай бозича ёфтай, тамом. Эй бача, диюм поликлиника даем. Нодир, эй Нодир, рафтем, бача. Ин намерам, мега, хона. Дадаш телефон кард, ки барои ин ҳамҷа истода. Рафтем хона. Рафтем магазин мерем. Рафтем. Магазин мерем? Магазин. Ҳамина магазин. Аҳа. Чӣ гирим та, бача? Чӣ гирим? Ҳам хада ин чизо ҳама чӣ қиматай. Дӯстони азиз, ҳозир ман пошта рафта дар қадар рӯй карда омадам чизома. Ай магазини пешхона даромадам. Ҷои фрукти овощи себу вай гирифтам, помидор, бодарин, зелень гирифтам. Барои бегаҳ худо хоҳад қуртов мекунем. Нозия, хаб, бача. Помидор, бодарин, зелень, пиёзи савзак, укроп. Инҷа картошка. Картошка инҷа. Инҷа хаякта айран гирифтам. Сметана ав айран кати мекунам қуртова. Баъд мороженое, печенье гирифтам худо худо. Тамом. Дӯстони азиз, ина дар инҷа чизои қуртова ман реза кардам, зелень, помидор, будринг, фатирма гарм кардам. Инам хеле ҳозир майда мекунам, айрану сметанара якҷоя карда, намак карда гарм кардам. Ҳозир болои фатири гарм дарехта, камтар рӯғани шедрилетая гарм карда, болошда мерезам. Ҳозиро дигар дар салато пиёзи сафед қушну мекунам, намедонам, маъқул нестай. Инам хеле, дӯстони азиз, баъд аз ифтор худо хоҳад як салат карданем, агар ки гӯем ваям гум нашава, желанием гум нашава, мехоҳам як салат тайёр кунам. Бақлаҷану ҳамин чизое гирифтагӣ будам, гӯшти мурғ барои ҳам салат, не ки ани тайёр кунам, ҳам хеле истодай почтаву ҳамин кор борум кати авра шидам, дига чӣ хеле ки гуфтам, пухтупазда уқа дастам нарасдестай. Як ҷо мераям, меои, уже бегаҳ мешава. Инам хеле ҳозир аку шита ифтор мекунему, баъд дар қафои салат мешам, худо хоҳад. Помидор, бодринг аку деҳқонӣ карда мерезим ози болошда. Кадоме хӯрдаиста бошад, кадомеда ифтор шудагӣ боша, иштиҳои таом, дӯстони азиз. В этот месяц Рамадан. Ба мо низ ҳамчунин. Так укрепляй же свой иман. Рамадан, я Рамадан, я موسم القرآن. أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن. Дӯстони азиз, баъди хӯроки шом салат макадестам, ак даиҷа картошка бирён кадестам, мирға бирён када гирифтум, нам хел майдаш кадам, баъд баклажана майда кардам, нам хел бирён кардам, майда майда када бирён кардам. Ина бинен, пустош кати кадагиюм, ранги сухтагӣ тофтеста, ине ки сухтагӣ неста, ам хел пустоша сиё сиё. Инҷада помидора дурунша обоша гирифтум, ки обдор нашава, хеле салат мулоим нашава, ам хел хрустящий биёя. Агар ки ҳамин ваёш кати донакош кати майда кунӣ, дурун будаги обош кати майда кунӣ, салат жидкий меша, уже ҳамин картошкаву мурғ, ҳамин чизо гӯем хрустящий намемона, хеле мулоим мешава, безеб мешава. Барои ҳамин дурунша тоза када, ҳамин хел вай, ҳамин хел гирдоша борикак борикак майда када вай мекунем, аралаш мекунем. Иноя намак накада ма бирён кардам. Ози як ҳамаша якҷоя када баъд намак мекунем. Ози як вай мондай, бодринг мондаге, бодринга майда мекунам, ба якҷояшон мекунам ҳамашаву намак када. Агар кадом мехоҳад майонез қуш кунад, так и салата гӯем майонез қуш намекунем, ҳамин хел худаш бамазза ҳай. Кадоме ки хоҳад, бо пожелание майонез қуш мекуна гӯем. Ози камкаки дига картошкам мондай, пухта гирам, тамом. Бад ва якҷоя мекунам, салати мо мешавад тайёр. Беҳад салати гӯем осон тайёр шавай, бениҳоят бамаззай. أقبلت بالبشرى والخير والغفران. Гости созывай родных, это время дел благих. Накорми сирот, береги семью, не забудь о пожилых. هذا شهر رمضان، شكرا يا رب شكرا. И да примет пусть Всевышний и дуа всех мусульман. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن. أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن.